салом дӯстон, дар ин видео дар бозии пубкаш пул кор мекунем. Силка барои скачат кардани бозӣ дар поёни видео мешавад. Ва дар инҷа мо медонем минимал каш аз $3 стар мешавад то $100. Якум бор $3, дуюм бор 5, сеюм бор 10, 25, 50 ва охирин бор ба $100 метавонед бигиред. Пуломонро метавонем дар кашлоки PayPal ва дигар кашлокҳое ки дар инҷа дидасед метавонед бигиред. ва дар инҷа чанд намуди пулкоркунӣ ҳастаи. Шумо метавонед хеле билет бихаред байни ҳамин нархҳое ки дар инҷа нишон додааст ва бозӣ кунед, пулкор кунед. ва дар инҷа бу приложениёро ҳам ҳаста ки установка мекунед ва пулкор мекунед ё ки реклама тамошо мекунед. Барои реклама 500 танга кор мекунед. Рекламаро пропускат мекунем, крестика зер мекунем, маҳкам мекунем рекламаро ва мо на 500 танга кор кардем. Айна дар инҷа приложениҳои дидасед, инамиро установка мекунед ва нархҳошон дар инҷа навистагиаст ки кадомаш чанд қадар нарх дорад. ва дар инҷа боша шумо метавонед ба дӯстотон силкатонро роӣ кунед ва вақте вайонро бозӣ кардан дар ин бозӣ шумо метавонед барои якум реферал 20,000, 40,000, 60, 80 то 100,000 танга кор кунед. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.